درود بر شما بینندگان گرامی. برنامه رو از خبری سفری دسته منتخبی تاجیکستان به کشور مالزیا آغاز میکنیم. سرمربی دسته پتر شگرت برای شرکت در مسابقه جام مردک 2023 که ادامه آمادگی ها و بازی‌های جام جهان 2026 به حساب می رود 23 بازیگر را به مالزیا آورد. مثل آنکه چند پیش دسته منتخبی تاجیکستان یک بازی دوستانه خود را با سنگاپور برگزار کرده بود، بازیگران دسته استقلال در آن شرکت نمی‌ورزند. این نوارها از اولین مشق‌های دسته به دست ما رسید. با هیئت منتخب تاجیکستان 3 دروازه‌بان، 8 حمایتگر، 8 نیم حمایتگر و 4 حمله‌گر پذیرفته شدند. نسبت به بازی پیشینه 4 بازیگری منتخب المپیک کشور بار اول به تیم ملی دعوت شدند. اینها دروازه‌بان سهراب خوجا یوسفوف از کلوب مرکزی ورزشی ارتش، حمایتگر فخرالدین احتموف خوجند، نیم حمایتگر رسلان خیلویف از تیم‌ملی روسیه و علیشیر شکوروف از دسته کوکتوش. با این قطار از دسته نورسان دلوور جمشیدزاده و برکت‌الله نعمت‌الله زاده از برچی نیز دعوت شدند. الحال در این دسته در این مشق‌ها 18 بازیگر اشتراک کرد و امروز هیئت کامل می شود. در مسابقه جام مردک 2023 منتخب تاجیکستان میبایست روز 13 اکتبر با تیم ملی فلسطین بازی کند. اما این دسته عصبی بحران وضع سیاسی به مسابقه آمده نتوانست و دسته منتخب تاجیکستان یک باره به فینال مسابقه راه یافت و اکنون روز 7 اکتبر با غالبی بازی نیم نهایی دوم میان تیم‌های مالزیا و هندوستان در فینال قوا می‌آزماید. بازی‌ها در ورزشگاه ملی بوکیت جلیل کوالالامپور گذرانیده می‌شوند. پتر شگرت با هیئت پیشینه نامکمل دسته منتخب تاجیکستان در برابر سنگاپور یک بازی خوبی نشان داد و اکنون از جوانان نورسان این نوبت ما جلوه نو را خواهیم دید. هیئت دسته منتخب تاجیکستان در جام مردک 2023 از این بازیگران ترکیب یافته است. دروازه‌بان‌ها سهراب خوجا یوسفوف از کلوب مرکزی ورزشی ارتش، سفرمت غفوروف خطلون، دلیر баротов استرافشان، حمایتگران وحدت حنونوف پرسپولیس ایران، زویر جورابویف نفتچی ازبکستان، منوچهر سفروف لوکوموتیو ازبکستان، دلیر امامنظروف اسخاتا، خولمурод назаров равшани кулоб، фахриддин аҳтамов хуҷанд، диловар ҷамшедзода, баракатулло неъматуллозода аз барчи, ним ҳимоятгарон парвинҷон умарбоев цска 1948 и булғористон, амирбек ҷӯрабоев кедаҳи малайзия, муҳаммадҷон раҳимов бухорои ӯзбекистон, рустам хайлоев тюмени русия, муродалӣ ақназаров анталияспори туркия, вайсиддин сафаров клуби марказӣ варзиши артиш, алишер шукуров кӯктош, абубакр сулаймонов барқчӣ. ҳамлагарон рустам соиров локомотив ӯзбекистон, шаҳром самиев милсамии молдова, нуриддин ҳамроқулов регритадас ва муҳаммадалӣ азизбоев ҳосилот. пагоҳ 12 октябр дар варзишгоҳи марказии шаҳри душанбе даври аввали бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 оид ба футбол баргузор мегардад. ҳайрон нашавед, дастаи мунтахаби афғонистон чун солҳои қаблӣ бозиҳои хонагии худро дар шаҳри душанбе мегузаронад ва дар даври аввал барои шомил шудан ба гурӯҳҳои ҷоми ҷаҳон ва осиё дастаи мунтахаби муғулистонро дар ҳамин варзишгоҳи марказии кишварамон қабул мекунад. оғози бозӣ расо соати 19 бо вақти душанбе дар назар аст. имрӯз нишасти хабарӣ пеш аз бозӣ бо мураббиёни дастаҳо баргузор гардид. имрӯз ҳамчунин дастгоҳи мунтахаби малдив бо бангладеш, сингапур бо гуам, яман бо шри-ланка, мианмар бо макао, камбодия бо покистон, тайпеи чин бо тимори шарқӣ, индонезия бо бруней, ҳонг-конг бо бутан ва непал бо лаос ба масофи ҳам мераванд. дар ин бора дар барномаҳои навбатии футболи осиё ба шумо хоҳем гуфт. ичиро ацука мутахассиси ҷопонӣ ки сармураббигии дастаи мунтахаби муғулистонро ба ӯҳда дорад пеш аз ҳама изҳори тасаллият кард ки мардуми афғонистон аз зилзилаи ниҳоят шадиди яъне заминларза осеби зиёд гирифтанд. ҳамдардии худро баён кард ва гуфт дар мо дар ҷопон ҳам хеле чунин зилзилаҳо зиёд ҳастанд. дар бораи дастаи мунтахаби муғулистон чунин иброз кард ки онҳо умед доранд ки аз ин ду бозӣ ба даври дигар мегузаранд. аммо дастаи мунтахаби афғонистон ки дар ҳайаташ бозигарони хеле хубу гӯем аз нигоҳи фаннӣ боло дорад, метавонад дар ин вохӯрӣ бартар бошад. аммо мо кӯшиш мекунем ки аз ду бозӣ натиҷаи хуб нишон диҳем. The two matches with Mongolia, it is the most important
сармураббии дастаи мунтахаби афғонистон абдулло мутайри аз кишвари кувайт чунин ақида кард ки дастаи мунтахаби афғонистон рӯзҳои зиёд аст ки дар тоҷикистон машқҳои худро паси сар кардааст ва ба ин мусобиқа омода шудааст. ду бозие ки дар инҷо ва дар муғулистон мегузарад барои дастаи мунтахаби афғонистон бозие ҳаст ки тақдирсоз ва мо метавонем бо ин ду бозӣ бо ғалабаҳои худ тавонем таърихи ин дастаро таърихи мунтахаби афғонистонро боз ҳам дурусттар нависем ва ба даври бозиҳои гурӯҳӣ шомил шавем. Албатта ин душвор аст аз ду бозӣ ғалаба кардан, вале дар ҳайати дастаи мо бозигарони афғоне ки дар кишварҳои аврупову осиё ширкат меварзанд ҳама ҷамъ омаданд ва мо якҷоя кӯшиш мекунем ки ин бозиҳоро ба нафъи худ анҷом диҳем. барномаи футболи осиёро идома медиҳем. ҳафтаи гузашта дар майдонҳои футболи қораи осиё даври дуввуми бозиҳои ҷоми конфедератсияи футболи ин қитъа гузаронида шуд. Дастаи равшани кӯлоб дар шаҳри ашқобои туркманистон бо яке аз дастаҳои маъруфи ин мамлакат Алтин Асир қува озмуд. мубориза хеле пуршиддат буд. албатта дар ин гурӯҳ яке аз дастаҳои пурқувваттарин ин Алтин Асир ба ҳисоб мерафт, вале баъди он ки ин даста дар ин ҷо дар майдони худ бохта буд, имрӯз ҳама гумон доштанд ки Алтин Асир ба комёбӣ муваффақ мешавад. вале футболбозони дастаи равшани кӯлоб ки дар ҳайаташон чанд бозигарони асосияшон намерасид, бисёр хуб бозӣ карданд ва тавонистанд дар дақиқаи 17 бо зарбаи Эммануэл Муваненго ҳисобро боз кунад. ин зарбаи ниҳоят қотеу зеборо бубинед ки чӣ гуна зада мешавад ва дарвозабони дастаи Алтин Асир Бобоев дар ин ҷо ба иштибоҳ роҳ медиҳад. роҳи халосӣ аз ин ҳолат барои футболбозони дастаи Алтин Асир буд ки аз ин бохт, аз ин як голе ки аз дарвозашон гирифтанд ба берун раванд, аммо дарвозабони равшаниҳо хеле олӣ бозӣ кард ва дар ҳақиқат Гритсенко имрӯз қаҳрамони ин вохӯрӣ буд. ҳоло боз бубинед чӣ гуна Гритсенко инҷо тӯбҳои ниҳоят душворро бармегаронад. ҳуҷумҳо аслан ба ҷониби дарвозаи дастаи равшан буданд. ба тавре ман гуфтам Маҳмадшарифи Саидхоҷа ҳатто дар ин бозӣ набуд. аз чӣ бошад ки ҳамин гуна бозигарон ба ҳайати даста ҳамроҳ нашуданд. хуб инҷо шояд душвориҳои дигаре бошанд ки мо эҳсос намекунем, вале дар ин бозӣ ҳатман чун дар дастаи равшан бозӣ мекунию ин шаъну шарафи миллат ҳаст, бояд бозигарон ҳозир мешаванд. ба ҳар нав бозӣ идома ёфт ва ниҳоят дар дақиқаи 52 баъди оғоз шудани нимаи дуюм Алтин Асир ҳисобро баробар кард. Раҳмон Маратбердиев инҷо зарбаи ниҳоят хуб зад ва Гритсенко ба ин тӯб нарасид. 1-1, вале соҳибони майдон ҳанӯз дар ҳуҷум буданду пай дар пай кӯшиш мекарданд ки инҷо ба комёбӣ муваффақ шаванд. вале мо ба Гритсенко офарин мегӯем, дуруд мегӯем ки аз ин вазъияти ниҳоят душвор футболбозони дастаи равшанро наҷот дод ва нагузошт ки дигар онҳо голе ба дарвозаи дастаи равшан заданд. хуб ин дуюмин ҳолате буд ки инҷо ҳоло боз равшан ҳам як ҳолати хубро ба вуҷуд овард. инҷо мо дидем ва равшан тавонист аз Алтин Асир як имтиёзе бигирад ва ҳоло баъди бозии даври сеюм ки дар Тоҷикистон баргузор мегардад метавонад ба ҷои аввал барояд баъди ғалаба бар Абдиш Ата. дар гурӯҳи равшани кӯлоб Абдиш Атаи шаҳри Канти Қирғизистон ба дидори дастаи Марви Туркманистон омад. бозии ин дастаҳо низ ғолибро муайян накард ва дастаҳо имтиёзҳоро тақсим карданд. Абдиш Ата бо касби 4 имтиёз ҳол дар гурӯҳ садрнишин аст. Абдиш Ата баъди ғалабааш бар дастаи Алтин Асир ки мо навака гуфтем ба шаҳри Марӣ омад, ба дастаи Марв қува озмуд ва ин ҷо ҳам футболбозони Абдиш Ата мехостанд ки пирӯз шаванд. ҳуҷум гаштанд, хеле ҳуҷумҳои зиёд карданд. аллакай ман ба шумо гуфтам 2 тағйирот буд дар ҳайати дастаи Мерв, ҳатто 4 тағйирот буд ва ин тағйиротҳо ҳам инҷо кӯмакҳои худро ба мард нарасониданд ва ин бозӣ ҳам бо ҳисоби 1-1 ба поён расид. Абдиш Ата бошад бо 4 имтиёз дар садри ҷадвали гурӯҳи И қарор дорад. мегузарем ба бозиҳои гурӯҳи А. ин гурӯҳ ба як маъно баъди даври дуввум нишон дод ки ҳама дастаҳо бо ҳам баробаранд. Алнаҳдаи Умон Ҷабал Алмукаббири Фаластинро ки Алфатваи Сурияро бо ҳисоби 1-0
дар даври аввал шикаст дода буд, бо натиҷаи калон мағлуб кард. ва ин бозӣ бо ҳисоби 4-0 бо музаффарияти дастаи Ан-Наҳда ба поён расид ва умониҳо дар садри ҷадвал қарор гирифтанд. дар даври аввал дар гурӯҳи б танҳо як даста ба ғалаба муваффақ шуда буд. Ин дафъа дар даври дуввум 2 ғалаба ба даст омад ки якеаш ба футболбозони Ироқ мансуб аст. Алқаҳрабои Ироқ бар сурягиҳо бо сабаби вазъи ноороми сиёсӣ ки бозии хонагиашонро дар шаҳри Маккаи Арабистони Саудӣ гузарониданд, бо натиҷаи 2-0 зафар ёфт. Тафсири ин бозиро бо ҳам мебинем. дастаи Ал-Иттиҳоди Сурия яке аз дастаҳои хеле пурқуввати кишвари Сурия ба ҳисоб меравад. дар гурӯҳи С Ар-Рифои Баҳрайн ва Ал-Арабии Кувайт имтиёзҳои баробар доранд. Ал-Арабӣ бо Ан-Наҷмаи Лубнон ва Ар-Рифо бо Аз-Завраи Ироқ мусовӣ бозиданд. То ҳол ягон даста имконияти ба даври бозиҳои ҳасӣ баромаданро аз даст надодааст ва як ғалаба метавонад якеро аз дигаре болотар бардорад. дастаи Рифои Баҳрайн дар даври гузашта Наҷмаи Лубнонро бо ҳисоби 2-0 дар майдонаш шикаст дода буд ва акнун бозии аввалини сафарии худро инҷо баргузор мекард ва ин дастаҳо дигар кӯшишҳое карданд, ба комёбӣ муваффақ накард, ҳарчанд имкониятҳо буданд ва бозӣ ба поён расид бо ҳамин ҳисоби мусовӣ. моҳунбагани Ҳиндустон дар гурӯҳи Д беҳамто аст. аз 2 вухӯрӣ 6 имтиёз ба даст овард ва дар бозиҳои нимниҳоӣ байни қитъавӣ метавонад бо дастаҳои Осиёи Марказӣ қувва санҷад. Маззаи Малдив дар муқобили моҳунбаган хуб бозӣ карду метавонист як имтиёз ба даст орад, аммо дақиқаи дуюми вақти иловашуда дар нимаи дуввуми бозӣ орзуи футболбозони Малдивро шикаст. Мазза ин дастае ҳаст ки дар даври аввал Бошундара Кингсро бо ҳисоби 3-1 паси сар гузошт. яъне дар он ҷо бозигарони хеле зиёд аз хориҷи кишвар дар сафи дастаи Мазза бозӣ мекунанд ва онҳо маҳорати хуб нишон дода буданд. Ҷейсон Куминс бори дигар тӯбро вориди дарвоза кард, дубл намуд ва ин дубл барои дастаи моҳунбаган пирӯзӣ овард 2-1. ба ҳамин тартиб бозиҳои даври севуми ҷоми конфедератсияи футболи Осиё аз 25 октябр шурӯъ мешаванд. Рафшани шаҳри Кӯлоб 26 октябр пейсафи гурӯҳ Абдишатаи шаҳри Канти Қирғизистонро дар майдонаш қабул мекунад. бо ин хабар барномаи имрӯзаи футболи Осиёро ба поён мерасонем. боқӣ сеҳатманду пирӯз бошед. худро эҳтиёт кунед.